мақомоти беҳдоштии тоҷикистон ба хотири ҷилавгирӣ аз сирояти бемории илтиҳоби мағз ва ё менингити вирусӣ дар фурудгоҳҳо чораҳои беҳдоштии иловагӣ андешиданд. ин тадобир пас аз хуруҷи ин беморӣ дар Қазоқистон пурзур шудааст. мо дар фурудгоҳҳо тепловизор, яъне он таҷҳизоте ки дар масофаи муайян ҳарората муайян мекунад, муҷаҳҳаз гардондагӣ ҳаст ва мусофироне ки ворид мешаванд дар ҳолати баланд будани ҳарорати баланд дар он ҷо ин қайд мешавад. пас аз ошкор шудани афроде ки ҳарорати бадани онҳо аз меъёр баланд аст, онҳо дар утоқи махсус ташхис мешаванд. феълан дар гузаргоҳҳои марзӣ ҳеҷ мавриди гирифторон ба ин бемории хатарнок сабт нашудааст. бемории менингит яъне амос ин бемории бисёр вазнин аст. ин бемории ҳарорати баланд бисёр мешавад, ҳарорати одам вай бисёр қайд мекунад, қайдкунӣ бисёр вазнин аст. вай дарди мушакҳо дорад. аз ҳама муҳимаш ин аст ки вай бисёр ба ҳама омилҳои таъсиркунанда ро бисёр вазнин эҳсос мекунад. дар чанд моҳи гузашта дар Қазоқистон дар натиҷаи гирифторӣ ба илтиҳоби мағз 13 нафар ҳалок шуданд. аз ин рӯ ба гуфтаи мақомоти беҳдоштӣ андешидани тадобири иловагӣ барои пешгирӣ аз сирояти бемории илтиҳоби мағз ба Тоҷикистон зарур аст.